ана як мағозаи нави нав шуда шудаga як борафак бинен да чӣ қадар сумкаҳои фасон дора. духтарако нархҳои сумка аз 25 сомон сар меша. бовар мекунед то 130 сомона. аз 25 сомон то 130 сомона. интихоба бинен. вай вай қисми болора бинен 250 сома сумка дариҷа 130 сомон будай. диден кори дастӣ рафтаган моделакора бинен чӣ хушрӯчая. хулас ай 25 сомона сар шуда то 130 сомонара сумка меёбен аз ин нуқтаи савдо. мағозаи галактика дар рӯ ба рӯи моинав 33 микрорайон. ина бина латуфа далака харида рафтеста. духта ҳамаша на бармон дигародам бураса. рӯ ба рӯи духтаро нигоҳ кунед ки шода шави рафтеста уҷада. рӯ ба рӯи моинав таги дом даяд 33 микрорайон мағозаи галактика. чӣ хеле гуфтем ай 25 сомон нархошон сар меша. кашлёк бошад 20 сомон аст. ина нигоҳ кунед кашлёкро чӣ хеле хушбой. эй ҷа биё латуфа. куҷо биём? ич деста биё ман туда як шарф бигирам. шарфи ҳалол надорам. ҳамин шарфҳо дисатфа намефурам. ина биё биги магазини нав шуда шудаgan магазини галактика. ҳамин 6 нолай. 60 сомон 50 60 70 сомон дигар қимат неста. нигоҳ кунем тамошобино чӣ хушрӯчанд. дантела диден тамошобино. кори дастия дантелаи 70 сомон диден. хай диден тамошобино. бори 150 сомона. ина дидена чанд сомай. ҳамиҷада чиз тамошобино. ҳамҷа чизе мебинен 50 сомон 60 сомон 70 сомон. вай вай ду баробар арзон. ин магазин нав шуда шудаги тамошобино марҳамат касе навора дидеста боша ҳатман мағозаи галактика биёен бурд мекунем. ира бинене ва духтаро магазина нав шудагиам рӯ ба рӯи моҳинав мешава. тамошобино ҳамин айра и тараф мағозаи галактика рақамашона мемонем чизе дар кор айтона марҳамат барои доставкаву барои дигару дигар бо метавонед катишон ҳамсӯҳбат шавед. варкнен шок. ира бинен 50 сомон 60 сомон 70 сомон. айда дигар қимат нест. тамошобино иҷада на танҳо шарф балки пойафзолу сумкаву ҳамаи чӣ доранд. тамошобинони азиз мағозаи галактика шуда шудаги дар рӯ ба рӯи моҳинав ҳозир пара суроғара мефаҳмонем. бовар кунед ҳамихе нархошон арзон дастрас марҳамат сари раҳ даянд. рӯ ба рӯи моҳинав аз ин тараф роҳ ба сӯи цирк мешава. аз ин тараф роҳ ба сӯи вай мешава 33 микрорайон калитвоиш. хулоса сари раҳ ина биёен бинен. ина мағозаи галактика шуда шавишай успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен. ҳамаи борошонда аксия рафтесай борошон ҳам хушрӯай ҳам арзонай. тамошобино ҳам интихоб хеле ва хеле зиёдай. ҳозир ворид мегардем аз дохил ман шумода бо нишон метам ки чӣ доранд. дар иҷа ҳар гуна бозиҳо рафтестай кӯдакода падар кадо дестиянд. ана баъд инчунин нигоҳ кунен дохили мағозара биненда чӣ қадар пояфзолу сумкаву шарфу хулас ҳамин қадар борои хушрӯ бисёр дора. инчунин нижни билё доранд. марҳамат хоҳишмандо метавонен ҳатман омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. пояфзол аз 50 сомон сар мешавад. тамошобино сумкаҳои хушрӯ доранд. сумкаи 25 сомон сар мешавад. ҷудогона навор кардагим ҳатман пайгирӣ карда тамошо кунен. ростира сторисошона рӯзи ки шуда шавӣ монда будам бисёриё суроғара пурсиданд. бисёриё инстаграмшона пурсиданд. марҳамат духтаро ҳам инстаграмшон ҳам рақамҳои ватсапшон дар экран ҳастай. метавонен ҳамроҳи худшонам суҳбат шавен. чизе нафаҳмиден маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен.